Достойни азиз, шумо бисёр комментариёда нависонда будем. Сабрина чи суруд бухон тоҷикӣ ба гитара. Ман гуфтам майлиш достойни азиз, хоҳиш карда будан. Ман гуфтам майлиш достойни азиз, ами видеода ма ба гитара суруд мехонам. Инамиҷада очам невидимка шиштай за кадром чи камтар подпевать мекуна, группа поддержки. Хай ма гуфтам очам хай боши катима чи ма итари худма гум накунам, уверенно чувствовать кунам. Инам тари достойни азиз, ҳозир сурудма мехонам. Всё, поехали. хиромон гашта меои ба сӯям, биё ҷонам биё эй орзуям, гузорем лаб ба лаб ҳамҳо бароям, биреза шаб ҳама зулфот бароям. шуда девонаи он чашми сиёҳат дили ман, гашта афсонаи даврон ба вафоят дили ман. миравам то ки туву ёди ту аз ёд бибарам, гашта азору парешон ба ҳавоят дили ман. гушнаи тири нигоҳат ҳастам ман, гашнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. маро зулфи каҷа девона кардааст, зи хешу ошоно бегона кардааст. зи фарёдам ба дод омад ҷавонӣ, ба ҷонам дарди ишқат хона кардааст. шуда девонаи он чашми сиёҳат дили ман, гашта афсонаи даврон ба вафоят дили ман. биравам то ки ту ёди ту аз ёд бибарам, гаштаам зору парешон ба ҳавоят дили ман. гушнаи тири нигоҳат ҳастам ман, ташнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. гушнаи тири нигоҳат ҳастам ман, ташнаи рӯи чумоҳат ҳастам ман. Инам тари достойни азиз, комментариёда бинависен, маъқул шудай ёки маъқул нашудай. муҳокимаи сахт накунед. Сабрина бори якум ба забони тоҷикӣ гитара қатъи суруд хонда. Достойни азиз, лайк бимонен, обуна шавен. мо итари цел худмонда мондем. Цел хеле мешавад, мақсад. Наҳими январ на канали мо яксола мешавад. барои амика мо мехоҳем чи то 9 январа канали мо 10,000 подписчик бигирад. барои амика бо як бор дига, бо чанд бор дига мегум, канали мо да обуна шавен, модам тари подарка кунен, дастгирӣ кунен. мо шумо да видеои хушрӯ, шумо мо да дастгирӣ. инам тари достойни азиз, бо мо бошен. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошен.